Шалом, салом, дӯстони азиз. Соли навтон табрик бошадам ё не? Инро стоит обсуждать. Но ман мехостам ки шумо бародаро барои чӣ чанд пул расход мекунед барои соли нав? Масалан, одамҳо ҳастанд ки 10,000 аз 1000 сум то 10,000 расход мекунанд. Шумо чанд пул тайёр ҳастед расход кардан дар соли нав? Ва бигӯед ки соли навро мо бояд ҷашн гирем оё не? Ба фикри ман ин соли нав соли праздники мо нест. Праздники мо якта дар мусулмонӣ ва ин мегӯянд ин праздник соли нав соли мо нест. Ҳамина кӣ ҷавоб медиҳад? Шумо расход мекунед дар ҳамин соли нав ё не? Ҷавоб диҳед, дар комментария нависед ҳатман. Мо интизорем бачаҳо. Раҳмати калон.